Бо ман мегӯм ки ҳамҷа касе намедуроям. Эҷа начад эфир гуфтай, ҳамуда ҳайрон шудам. Эфирит нав сар шида, ки уна дар боло буромад садр. Короче, мегӯм зан бигирам оғора. Хай, баъд чӣ? Мо гом чӣ гуфтем? Баъд чо мекунам? Баъд чо мекунам? Конечно бигир. Ба ҳамиҷа бо акиҷа худат мулои ба яке ана никоҳи 2 моҳа 3 моҳа туғрия ё ки не ака? Э, не. Не, а? Ина мо нагирифтем, чӣ баломо зада? Ҳеҷ баломо назада. Ҳамуро мегӯм охи. Нем ту нагирифтӣ. Ҳеҷ ка намедуроя ку? Най вайфаи ман мурдай чӣ? Намедуроя. Не, не, як аз дрома. Э, як аз кӣ бугӯ? Ту кӣ ҳастӣ? Аз ҷони ман чӣ мехоҳӣ? Аз ҷони бобош чӣ мехоҳӣ бугӯ? Мази френк барои як канали 1000 подписчика дорум. Ҳам чёткий видеош мепартоӣ 10 000, 18 000 мезана. Бахтиёр худаш худаш ба худаш видео бигира. Нами айма худаш ба худаш видеоро просмотр бигира мегира, сообщество мезани, якбора рус мекуна, намегира. Намекуна, рус мекуна. Ман чӣ намекунам дига? Ҳамта мепартомуш 1000 подписчик 3 рӯз гузашт, чанд рӯз нигоҳ мекунам 1600 чанд шида. Видеоша мегӯм тамошо кунам чанд ха просмотр мебинам 13 000, 18 000 шида. Соз, хай. Ина ду кас шид. Ирӯз стройка пайдо шид. Чӣ мега девона? Девона чанд 6 сол, 6 моҳ буд, куҷоиде буд? Чо кард? Махамон карданд. 6 сол нагӯ, як чанд моҳ пеш дар ҳамин Россия будам, дида будум ша. Дида куҷо дидиша? Қатим гап мезад ку ҳаму пешай рафтани ман. Кай буд, ман зимистон рафта будум хона. Ба и зимистон як сол шид ку? Эва январ феврал буд охи. Ҳозир нав январ даромад, хай ним шид. Январ бе, ман январ да рафтум, ту феврал да омадӣ. Аку гуфтани ман рафтум, ваям гум шуд. О? Короче, 6 моҳ, 6 моҳ набуд дар связь. Баъди 6 моҳ, баъди 6 моҳ буромад, ҳамин рӯз буромад дар связь. Гуфтум соз, ҳасти ҳамин ҷода? О. Кас омад бо гирех бирафт. Безеб. Кай телефони харидагӣ? Часпиде исай. Чӣ часпиде исай? Ай тай ай май кам кам часпиде истай. Ҳеч не, как надай ай ма. Как надай ай ма. Ту ба шави дароз ҳами корди? Неҳо хи, иҷада иҷада надора условия ки бедор бест. Бизан хова. Ҳамин лиш бида дуру одам боша шид. Даро ҳама бахам кардагим. Ҳамин лиш бида дуру як кас боша обла акбар. Он ҳам чашмакш мара нигоҳ дора ки ҳамин ҷун тамом. Хом мери бедор меши кори худат. Чия уҷа ки? Ту чӣ хов нестӣ? Чӣ? Ту чӣ хов нестӣ? Ман нав коромо буд кардам, и қашаоли қидигаш мондагиай. Лангари қати дар чиз чӣ кардагӣ? Лангари қати дар реклама омадагӣ ту ҳиҷомаи бепул гуфта. И қаго я намедонам 30 секундай, 20 секундай чуа? Дар куҷои ҳамун видео? Дар як видеош чуа? Ки ӯ Муҳаммади Тоирӣ Тоирӣ гуфт ки ҳамун Бахтиёр буд, гуфтум ман гуфтум намедонам, гуфтум на ки о мумкин ҳамун боша. Шинохт айта. Канал ма 150 та буфурӯш мега, гуфтум намехара ҳеч ки канал тира. Канал ту як сол видео нофуридай. Як сол хоб будай каналш. Не, не. О, кадаш як сол хоб буда. Че Инстаграм закрытый товары мега, чӣ мега? Иҷа чӣ ба ишка ичини менависанд? Ду кас пойдеста. Лайк бизанед, лайк бизанед. Лайк да босим бугу. Чат видно всем сообщениям. 4. На черт щит. Черт щит, короче. Лангари. Омад я видео кард, бля, ҳамаша нароварда. Чё-то бехиш кор кесай. Лангари омад ай пеш дидӣ? Алло. И чиш ка ишини менависа када чати ту? На, мурдагия. Вая прикол, вая ку, алло, мега. Я чи? Я прикол, ай ку, медрои да Инстаграм, алло, мега, алло. А. Мекна ку, алло, мега. Ғижда, ғиждо. Ойна, Мустафо Якубзода, салом бародару, алейкум салом, ина як кас будай. Живой, будай як аз зинда, агар не ишка неменависа. Я подписчики живой будай ку. Мегам я подписчики живой будай. На? Авара хе. Эфири Авара хе. Шавката биги айсарод? Автова? Кал чӣ ди? Данҷо миноксидил шакидан дар кор. Ине мӯи сари мебинӣ ҳолам ягом чиш нашидаги, ҳама дар ҷошай. Ҳатто сафед нашидан. Бай ма ҷош сафед шида яка. О, та ту ус ба ҷо кадаги, кал шида нимш нест. Ҳоҷи Мирзо кадом кор мекунад? Исмоил кадом номрош кор мекунад? Исмоил намедонам, чуба? Васала як пешам ромад, ҷиқидим даромадам ки нест, ай хеле номер мегӯяд, вуҷуд надорад. Ам хеле мешавад? Ҳастай, қатима гап мезана, ҳастай. Ҳам соз боша шид. Не, як ай пешам ромад, члихм хатифтум кани бинам кадом номершай. Ҷиқидим ки нест, ай вообще ам хеле номер вуҷуд надорад. Э, ки буд ку? Ана Фахриддини Арабшо. Ҳаминҷо бачаҳо видеош чӣ карданд? Дар хеле гаштай биголай пай чиай? Чӣ кор мекунад? Подписаться кунене, ман $1000 кор мекунам, ман миллионер мешам. Домло гирифтай худша. Аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим мега. Бародаро ҳаром нахӯрем. Я шамуро ман видео кардам, ман видео бировардам ку. Короче, Фахриддини Арабшо тари домло дар уҷа. Қарзоша додай? Ай ҷо медонам, бля, ютуб да дигар нест, фақат дар он Биголайф, ҳар рӯз дар Биголайф ай. Фақат чӣ бизанед, а? Вай, яхта бизанед ма, корона бизанед ма. Ҷудай ма корона бизанам, она шоу бара, ина нест. Э, вай, Биголайф сайти беҳад, безебай. Вай сайта фақат ишиша гапои бемаъне мега. Табшак да бите бурор дар сарат букаш, бирахта тейвана ку, тухмо бишкан дар сарат. Хеле ҳайҷада. Барои ман удалить карда. Э, вай Вай домулои кейса. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала мега. Гуноҳ накунен, ҳаром нахӯрен. Фахриддини гурӯҳи Арабшо, короче. Долбоёб продакшн. Лангари гуфт ку э Демона ТВ. Демона ТВ. Ба ҷои юрист мега, юлист мега. Девона ТВ. Демона ТВ мега. Ба ҷои юрист мега, юлистш мега. Юлист. Демона ТВ. Дига нагуфтест я на? Не, ҳамун камкам СМ Шарипов мекуна, видеош мекуна ӯ юрист Идибек хабидаки ӯзи. Идибека видео кардеса. Мега ки ма тара коре мекунам, ти упушини мемона, ти як упушини мега. Упушини, упушини чӣ боша? Мега ти як упушини. Упушини мемони, мони упушини меисти мега. Упушини не. Я упушини мега. Чӣ мега? Упушини не, а пушни. Охаям хеле сараш додагӣ меги, читере мегам, хеле мемони чорт мега. Упушини. Упушини не. Упушини мега, чӣ мега? Сардодагӣ мега, чӣ мега? Отпушни. А, отпушини. Упушини. Мардуми упушини мега, упушини. Мардуми шарифи Тоҷикистон. Ман ин кораи хе намемонам, мардуми Тоҷикистон. Ман ин кораи хе намемонам. Дех чорт, упушини. Мега Демона ТВ. Юлист. Юлист хеле гап мезанад, ҳамая мусалла мекунад. Хеле походкош чим читаре аст, амура. Девона, девона. Демона ТВ мега. Ман ин кораи хе намемонам мега. Ман ин кораи хе намемонам. Отпушини, отпушини козёл мега. Козёл отпушини. Чӣ хеле мега? Я чизи я бечора видеош кард. Видеош кард, дид ки гӯш намекунад, баъд диге парвош накард. Диге чақаш нашид. Ма хуш то хо видео кардан мегирам ӯ. На самом деле. Ки рангариш хеле гуфташ қурути фучидагӣ. Мега сар ранги қурути фучидагӣ мега. Демона ТВ. Лангари зурай, лангари гапа мива. Отпушни козёл мегаша. Отпушни козёл. Отпушни, Ман хеле икора намемонам. Отпушни буди и мемонӣ, ам хеле мекунам, тиқ-тиқ мезанам замина. Тари. Отпушни мемонӣ. Ама телефони харидагӣ. Отпушни, блядь, отпушни. Ты кто такой, мега? Ты кто такой? Ты кто такой? Демона ТВ. Телефона пеш биёр, бидем чӣ тари телефон гирифта? Я Samsung. Коркуниш зурай? Созай меша. Ба чӣ чӣ холиш назадай? Блядь, ам хе оварда, девонора гуфтум биёрам инҷа. Антари оварда. Чанд сум да? Короче, 23 000 чанд буд, зарядникаш қати 25 чанд ғалтид. Ё безарядник будиам, бля. А памяташ инош чӣ хеле ай? 256. Ами заряд, аму наушникш ай та намефура мара, ай боло нест ай. Дар болои шикамат мемонӣ, зарядникш мешкана. Э чизаш, қалиш. Ай ма ами ҳамаш телефоном ай тагай, нами Android ай хма сан чи ай. Не, ҳаст шкофиш ай болой ай. Тада мефори шкофиш ай боло боша. Охи. Отпушни. Отпушни, ты кто такой? Ат, 14 одам шидана. 14 одам буда, як дона лайк ай бизанед лайк кора, ина ман очкима мемонам, сар мекунам гапа. Мара гап меган, гап. Отпушни, козёл. Отпушни, ты отпушни. Мара гап меган, гап. Ман блогери ярӯза нестам, ман блоги даври давронум. Ту шогирди бобои қанди. Не, не, ака, не. Бобоша шона қандаш ҳаму шӯҳрата ки ай ишиша мучак модиан қадиш усалаш кадесия. Шӯҳрат ачоқ мекунад бобои қанди я мепуча. Э вай монтажай. Худо гуфти ку. О вай монтажай. Чанд касо Оғоте занг зада будан, як саат пеш қатишон чақ доштум. Чӣ мехоҳанд? Аму қати кал ягон видео кардиян, дар гиҷои суратошон партофтиян, штраф менем гуфтиян, чӣ кор мекунем? Штрафшон мекунанд? Дигар кор надоранд? Ҳамун видеошон ки ман надидам, ҳамун лентаи ютуб броя, ягон гапҳои безеб гуфтагиян, алба намедонам чӣ гапе аст. Накунанд, да гап қабеҳ чӣ дар корай? Ки нагӯя, чӯ охи фука дарав мемонам мега охи, ман ҳайрон мешавам. О, хеле гапҳо дар кор нест дар публика гуфтан. Отпушни, козёл, да охи. Ты кто такой? Тари мега, тари. Ты кто такой? Ман кораи хеле мемонам мега. Отпушни будӣ мемонӣ. Ты отпушни будӣ мемонӣ мега. Ман кораи хеле мемонам. Мардуми шарифи Тоҷикистон. Сар видео накуна бо. Дар Левакан? Куҷо давли? Левакан. Левакан девона мекуна видео. А? Ая девона мекуна видео. Вай мекуна барои каналаш мекуна ки каналам пеш брава. Отпушни долбоёб продакшн. Намедонистам, ботан чия? Бот задаисти? Чӣ кор кардисти? Не. Ба чӣ намедонистани чӣ? Э бача, ячи ячи бинависонен қурби асори миллӣ имрӯз албатта барои шумо мегӯям. Момаҷони ман имрӯз день рождения дора. Нагуфти ку Момаҷон имрӯз день рождения дора. Э ай 16 рез ки се шид ку? Чува? Охир яки бугрехта? Ай 16 рез ки се омади. Инемиё лайк намемонанд ки ай рӯи инемиё инеми курс омада дар тазадага намехеза. Не, отпушни намаш. Лайк абиҷиқем бугӯ охи. Як дона лайк. Оли бо май бега курса бардоштанӣ будум пирам. Ине бо 10 нафар дига хуши дар болои се. Бародаро дар рӯи амур экран чиликтон инам харид бор бизанен, отпушни лайк мешавад. Не, на пешони калда. Пешони калда 3-4 та бизан. Чиликтон дар қади инами хеле бизан дар пешони кани инами лайк мешавад худаш. Кани я ҳаракат кунед. Ами ухелиш куҷо дай? Ҷои менависондагиш? Намедонам, ман нависонда наметавонам. Нима дар ссылка рӯй кардӣ? Чӣ рӯй ки приглашение рӯй кардӣ? WhatsApp-та рӯй кардам. Ман гавз хов нестам, ман гавз ҳисоб будам, нигоҳ кардам ки я чӣ омад. Гуфтам ман мада занг задестиям. Уро куштум, зир хомондам ки дидам ки вай совместный трансляция. Якум гуфтам лангари дар рӯй кунам. Бо оё бисёриан гуфтум яке медурам бе якум ту дароӣ кунам. Ай рӯз зан зад мега биё ягон хайп пайп кунем, аққора-шапа кунем. Ма гуфтум не гумш кун. Дар кор нест. О, аққора-шапа кунем мега, ма гуфтум не дафш ки бемади просмотр. Бугӯ ки ман агар ки аққора чап кунам, бугӯ як комментарий ман обсуждать мекунам, садти дига менависам. На самом деле, комментариёро я видео ки нишон бите рӯи экран да дашт дунёро видео мегире пура оли ята дар ҷонум зада ята дис я ҳафта зиёд чиз рӯӣ кардай қариб 200 000 ма я бача фиреб кард рафт мега ина голосош ина видео ина суратош ҳама чиёша рӯӣ кардисай вақт намеом видео кунам. Я дигар гуфтесай кадом хешмон гум шудагай чанд сол шид ягон одам ба кала намегира видео кинира мера видео ку лангарира гуфтум вақт надорум мега. Вақт нест видео кунам. Я тара мешиносум занг зада мега Муҳаммад ТВ мега камри мара намета мега як сол шид. Ҳамон бозингари номиву таърифш мекунанд ку кемри ман намета мега задагиам. Мега ки чӣ баҳона мекунанд? Мега ман ба карта як рӯз харидагӣ. Мега кай расида ба кадом карта харидагӣ? Билета. Чека роид кардиян? О, билета додӣ? О, мошина задай битеш. Не, ту билета ба картаи калазард харидагӣ мега. Баҳона. Ва чӣ фарқ дошта? Пушинян охир. Пушинян. Ты кто такой? Вот его на тебе мегаш. Эй, ты кто такой, лангари, чурбан мега. Тари мега, не? Ман коре мекунам, шумо даф мешин ами Ютуб. Чӣ мегам ӯ? Ман коре мекунам ки шумо Ютуб даф мешин. Ҳе, майлаш нагуфтӣ. Ман ҳамо кида ҳайрон шудам, Фахриддини Арабшода, я муқом дар видеош биби хиёле мекунам дел актёра ҳамун мӯи сарша сафед кардай, чӣ коре кардай? Дар Биголайф дар Биголайф оли ай дар Биголайф ёш метова руша сиё мена. Ба худо гуфтесам. И ман инҷа доруи сардард харидам. Доруи сардард харидам, сарам дард кард, ягон дона нахӯрдам. Ирӯз проверка мекунам, инҷота ин магазин омадам, дуташа хӯрдиям. Ҳоло пагар як тревога метунем, ки ин дору ҳоло ман худам нахӯрдам, шумо куҷо хӯрдем? Ҳоло ман сарам дард накарда ки ман бихӯрам. Илай, агар Илай мурдай. Рона чӣ? Рона худаш тоқа монд, ӯ як ғавс буд, вай мурд. Я ӯ афчаркаш ҳами пешай омадани ма моҳи декабрда мурдай. Рона худаш тоқа мондай. Маркиза чӣ? Маркиза напурсидам. Чанд сола шидан мурдан? Э, халқ! Халқ мега ку? Ята ята рақабидан ку? На ё ки корчат мезана мега. Я видео дидум оли хеле ранги чӣ касеро қапидай, чӣ коре кидай, чӣ хела ду буқчон буқчона. Аммо гуфтум я видео мезанам. Диди вайра? Аввал ба хубӣ меояд, а пеш мешина чизе нақл мекунад. Ту чиво гуфтӣ ки бира квартира снимать ку? Охириш безеби баъд мезана, мезана, даҳашда ба шата мезана, баъд гизала меша, ҳам кӯдака сахти бад мезана. Кӯдак тарсидесай майдаи бад будай. Дод мезана, охирон ҳам кӯдака ҷаври бад мезана. Мезана овозаш мебурӯяд, э шалақа аст. Бевай гизала будай. Бародарои 19 нафар, ҳамун лайка бизанен, охи ҳамун лайки мо айб шидам, як дона лайка мо ҷа хомона киштем, хона рафтем ки шумо чақчақ кунем, шумо лайка бизанен. Ина пешони калда якта бизан, ба шата бизане, вро врати лайк овар. Ма блогеру мохе лайк бимоне. Блогери солум, блогери давру даврон. Бародароне ки ҳаминҷа тамошо дорем, ку ба шумо як савол. Ҳозир дар UFC ай боецои тоҷико кӣ меброя? Якум ҷо кадом шай? 14 касия. Бинависен ҳаминҷа кани якум ҷо кия айдои UFC? Ёда я мази Фрэнк тавсия додан дар кор. Ани шерои нар бинависен дар UFC ҳозир ай боецои таҷико кияй пешқадам? Аку ба гуфти ту кавом шай? Ну, хой нахой Нуруллой ай. На ки зури бад зад охирон, а? Вай якум тоҷике ки дар UFC биромадагӣ ай, ду та бой гузарон, ҳарди боёжда ғалаба кард. Я и қакша тамошо кардум. Зури зур айна ки ранг киногӣ шидаги ай. Не, охирон да ай таг мемона, мезананд шавона ки вай ай вай бисёри бад задаги ай, муштоши бисёри бад ай. Ҷавоб буд наметан ку? Охи, намедонам, ботай, мотай чӣ задаги ту ида? Ман ҷо медонам. Ман ғоти сар додум, канали худам дан раз 50-60 нафар шидан, канали сондан ки? Ҳамтари сар доди ё паҳмакӣ? Не, анам хеле сар додум. И хеле хубай. Паҳмакӣ не, и хеле хубай. Вай одамо дар тикток иштагиан ку чилик сом худихе мебаранд, мебинанд ки як китай пеш мебурои. А ӯ хеле паҳмакӣ вай да зурай. Бозӣ мегузаронанд ку, он ва ёда хубай. Не, оле, ами ки буд ку? Рустам, девона. Канали ганҷинаи ки қати анам тари мекуна эфирша, чиқтакӣ. Росто? Рустом, Рустом. Росто, охи ман рӯз ҷар ҷар менависам, бо ваёрам такрор мекунам, ҷар ҷар карда. Бо мегӯям Рустам ҷар ҷар омад. Медром кам кам эфирш. Ғотиам як даромадам, нақшсозӣ кардам, гуфтам бе эфир саатам, як сол зиёд шуд ба фикрам сар додагӣ нестам. Ман чанд бор медромаш мегӯм ки чуба мегӯм ки сим-карти ҷар ҷара қати планшеташ бурдин, дига надодиш. Ҳамеша одай мега. Фақат менависам шуда бораи ҳамин. Чуба ин кора кардӣ мегӯм. Дӯст. Вай кори вай карги уха гуноҳе нест, ҳечи намена. Видеои лангарира ай прямой эфирш ҷои хушруша гирифтум, фаҳмиди, буридум, экран запись кардам, гирифтум, где-то я 10 минута видео кардам, фиридум ки 18,000 зад, фаҳмиди? Баъд дар эфири лангари даромадам, саломш насондум, омӯзиши ютуб, ӯ чӣ кор кардӣ, видеоро чӣ кардӣ? Гуфтум, баъд нависам, охи ӯ коре ки ман кардам, ӯ гуноҳе нест. Мега ки чӣ хеле гуноҳе нест, мега ҷои асосиша бурида гирифта, мега. Лангари. Девона Лангари омада буд. Намиҷо омада шида буд рӯз. Намиҷо. Дина қатиш гап зада будам. Ҳечи нагуфт? Не, не, ман он рӯз гуфтум ша ки Бахтиёр да занг бизан гуфтум, кору дора ку, ту гуфтам ку, ки гуфт ки ҳо занг задам, гап задам гуфтум, ба ӯсша намедонам чӣ. Кам-кам як ҷои ютуба намефаҳмам, занг мезада, мепурса, хай ака ма профессионал шидагим ку, мегум ша хай таку таку советш метавон. Ту ҳамеша нагуфти, оли устоди ё шогирд? Вақте ки ман ютубда кор мекардам, шумо дар вай дар эфири ором шавак шавак мекардед. Ҳамеша бугӯ охи, устоди ё шогирд оли? Устод, албатта. Устод. Меша қабул. Ҳар як шогирд дорум, ки фармон метум, мекунан коро. Ман худам вақт намеём дига дар Ютуб. Оли ма ҳами чима телефони оператори ма додагиам, ятада кор кесай. Телефон? Не, чиз, ӯ ватсапи ҳардумон. Ҳозир ман надорам телефонам, я телефон немия, эфир кайсам, телефон диим надорам, я телефон мегум бихарам. Самсунг барои ман айтра пурсидам, Самсунг, я телефони Самсунг бигирам, баъд давай добавка кунам ки. Харидам 256 ай, алан харидам. Короче, ду намуд ёфтам, якташ я 2000 аида қиматтар будааст, на ки памяташ 128 фарқият дора, мега коркуниши қар лучше будай, читаре будай, дизайнераш, короче, типа. Ҳами камераш аиҷаву ауҷа мондагӣ, ҳамтари дизайнераш мақсад. Има гуфтам, дизайни вайра меҷӯшума, мадам память лозимай. Ма памятша гирифтам. Вақти монтаж кунидаву сменить аккаунт кунида, чи ёда чӣ хелай? Ҳоле накардам, ягон чи накардам. Ба VPN кор? О, ҳамаша ба VPN. Э, ман безор шудам ҳама VPN, иш кор намекунам, уша удалить мекунам, бояд дигар скачать мекунам. Ё, я дигар скачать кардам ва зур кор кайса. Бем, тра нишонтон. Инами зур кор кайсай. Ина. Намира дидӣ? Турбо VPN, сурат я харгӯшай чиай? Э, чанд кас любой хел нишон мета, намедонам ай ки зурай. Ина, ина сурати харгӯшай. Оли телефони мо Wi-Fi надора. Мурдагӣ ай. 22 нафар шид. Як лайк нест она шоу бара. Ҳамун хел лайк, ҳамун як лайк еста, ҳамира ҳама мондагим. Бигирим ша. Хор ба асори миллӣ имрӯз албатта барои шумо мегӯям, касоне ки пул дорен, надорен, мада фарқе надора. Момаҷон, Момаҷон, салом мегӯям атона. Мега биёед овардан тарбуз бихӯрем. Музик кирзавой. Ман мегӯм, ки ҳамиҷа ҳамин менависам, просто ҳамиҷа ту наму чат маҳкама че чати ту? Ку она шоу бара майра ҷо биёбум? Ун поён да би я шестигран кай ку сурати кадоми гав задамуро я бор биҷиқ. Бинҷа гуфтагия ки скрыть все сообщения, бологиш видно всем сообщения. Ҳаму видно ра ина ҷиқидам, короче, ҳуяй. Ҳаму видно ра ҷиқидестам. Охи чи чилик со бечилико медрояд набошам. Охи не лайк мемонанд, не чи немта бизан, она то бара буги немта бизан. Рӯи экран дадим, хе бизанем, тамом. Ду бор бизанам дар рӯи экран ба чилик мешава лайк, дизлайк ҳам биҷиқи мешава. Пушини мега ку бизан. Сиё. Ты кто такой? Ман ҳозир як театр шуморо аз Ютуб дафн мекунам. Як як. Накам Фахриддин натонист. Хайна биромадай Биголаев да ям қом довольный, вақтиш хушай. Она шоу ра кайф мекунӣ кору бури вайда. Ман гуфт, ки ман қарздор шудагим, хай чӣ хеле кунам? Мо гуфтум хаш тупоиам то ҳамин дараҷара мешидай да тупоӣ. Чӣ? Хай масад уқа гира нола сарша краска карда будай ҳамун вақта видеода. Краскаи ҳархела ки как будто пир метова. О, блин, актёри таппа тайёри номери якум атушни казёли долбоёб продакшн. Видеош биромадагӣ буд, ям пир када хча, ҳозир чӣ хеле ай? Ваҳ, блядь, ям қом ёша ай ма туда ёш набошам, ма зан шида бошам. Яшай, ҳозир. Яшай, короче. Яш. Ин подписчикои ман, бля, наменависонанд. Заказа сус шидай ку? Эва заказҳои тура надодам, ҳоли. Чӣ хел надодӣ? Сумша. Ба кай бояд битӣ? Заказҳои ӯ моҳа чанд заказ доштӣ? Бояд дар моҳи январ медодум, таку надодум. Ин моҳам рафт ина. Ман фаромӯш кардам. Айш ман буромадагӣ. Ман ҳамин рӯз да ёдим расид. Ман пулта гузарондум, мегуфтӣ э намегузарондӣ бояд. Зор чизе мекардам. Баъд гуфтам ки хай вақт надорам, гуфтам хай ба меодам. Ман медодам. Ҳисоб кардӣ? Не, ман чира иҷо омадам, картам яду танга буд. Гуфтам ҳамун ҳисоб карданша, ҳисоб васат карданашу. Ман гуфтам ки чӣ кунен, мо дастонда беста нагирифтам охи. Барои ҳамон я бекоршам як бинум ай назар бигзаронам чанд закасай, бинем чанд сумай переводут кунам охи ай кисаи худам. Ӯ бо ин моҳ мешавад та яду закас, намедонам чандта дори яку. Сета. Муата дидан дар кор чанд закаса. Яку гум намешаванд, ҳам телеграм да ҳастанд. Ана ба ҳар ҳол охи оля Исмоилам ята гирифта, ай мо чанд бор пурсидам, ӯ куҷо шид, дигар ҷавобш надодам. Охе. Ба просто чиз туда ваъда кардам ки бля числада надодан, баъд дертар додан. Баъд гуфтам бия, гуфтам я наомадагия, ака кисапулӣ додан да кор ку всё-таки. Баъд гуфтам бия 1000 сум зиёдтӣ роҳӣ кунам, гуфтам хай кисапулӣ мека наомадагия. Яки дора надора. Хай ту бо блогери, ина мо ҳиҷомаи бепул дорем, реклама намекунӣ? Реклама бепул кӣ мекуна? Ина ма каналам звер гаштагия. Те 5000 рекламатон кунам. 5000 ямоҳа ё ки сари видео? Я бор видеотон мекунам, обла акбар. Ва иҷа очрат меша ки дига ҷои шитантон намеовем. Эле. О, вай видеои ман мезана, я 100 000 мезана ҳиҷомара. Ана инҷа ҳиҷомаи бепула, ина душ меояд, душ мекуна, инҷа фитобочка медроя, инҷа меоя, хунои ҳаромша мегиранд. Бобо омадани, бобо Питер меом, видеои меом мега, ман гуфтум бобо ҳаминҷа як ҳиҷомат кунан, ҳаминҷа реклама кунем гуфтум. Бобои қанд наботай асал. Э лаке чӣ? Ютуб ганда фреб кард одаморо. Чӣ? Короче, налоге ки хайна мегум ку, ҳамин соҳадам устоди ё шогирд? Ман кором накардам ки ба амуро проверка кунам, ман ҳамаш туғрия. Эна барои ришдоро, касе риш рора, мӯи сар мерора, бля. Ак ту чӣ тавсия метӣ блогерӣ? И миноксидил чанд фоиза? 16. Чанд сумай? 4700. Охай ина ирӯз я тамхари ғалтид, роид кардам, гирифтӣ, доруи кирмиш нависондӣ, бирафт. Охи туро сурата роӣ кардам, гуфтам мӯи сараш рехтиса, ту гуфти песаи чия? Охо вай кӯдак буд. Ина барои простатит мақсад ои тухелиш мечака. Байна хай ягон тада агар пул дода бошӣ, яке фаромӯш карда бошӣ, ира мехӯрӣ, да ёдат мераса. Мешти миллионер. О, байниш короче барои фарбешавӣ. Айша медонӣ охи? Не, дафш ки 1,5 ҳазор ая? Френк, мренк. Ту 1,5 ҳазор мефурӯшӣ, 1300 рубл, 1400 рубл. Ина барои ҳамун касалӣ, ина касалӣ сафедшавӣ пӯст. Acne pigmento. Барои бемориҳои ва табобати он. Ина ҷойнамозҳои электронӣ. Ина кӯдаконааш. Ай ҳама асос ина массажкунаки светӣ, почота массаж мена, дастота, арқота, сарта. Меғали ховуд мебарам та. Не, массаж мена. Фаҳмидӣ? Массажат мена массаж. Хом ҷиқид, хом мерам. Ягон тана менависа. Як ҷои ча ту маҳкама чи бечора мумкин ҳам қад нависондагиан, мумкин ҳам қурат момкардагиан ки. Ина чата ҷиқидум нав закричит короче. Чат отключен гуфт, дидӣ ҷиқидем. Ана ки поён видно всем ай. Унаму я та нависон Мустафо тамом дига ҳеҷ гап хабар нест. Чени сеточкаи чи ай фонарик ши гирон шид. Инёш намедонам чи ай. Канал дига чӣ накаеси? Чӣ накаесам? Продажа. Кадестам? Не, не, рӯзи яду та омад каналҳои арзон гуфт, номерои туро додам. Гуфтам нами арзон фарзон дора гуфтам, ай ма қиматӣ ай. Чанд сими арзон аку? Ман наметавонам арзон ишкада канал. Чанд сум ай ҳама арзона даку? Ай ҳама арзонум 15,000. Е ма арзонаш гуфта будам ай ту дагане? Чандаш гуфтӣ? 10,000-ш гуфтам, як канала қиматай гуфт. Чанд подписчика? 1000 чӣ боло буд. Яташ қариб 4 та 3 та боло. Надорум Бахтиёр, каналҳои мурдагӣ надорум. Каналҳои ма ҳама активниянд. Хеле видеош мебинӣ 10,000 20,000 ҳам хеле задагӣ. Хеле каналҳои мурдагӣ надорум вообще. Умуман намехарамшон даже. О, реклама ки короче не подписчикои моли мехаранд, як каналта блогерӣ мекунанд. Ман канала қимат мехарам, қимат мехарам ша. Активный бошад. Қимат мехарам, қимат мефурӯшам. Арзон мехарӣ наметавониш қимат фурӯхта. Даже бо нархи арзони худша наметавонӣ фурӯхта. Чӣ дар кораям хали? Э гаптам дуруст. Ҳо, ина масалан патинкара, кроссовкира арзон мехарӣ ку, ура қимат фурӯхта наметавонӣ, мардум гов нест. Вақте қимат мехарӣ, қимат ки фурӯхтӣ, мардум нигоҳш мекунад, мега мебинад ки чизи стоита, мехаранаш. Қимат беҳимат нагуфти, я лайк зиёд нашида. Э бародарони гиромӣ, ҳамин 11 нафаре нами рӯи экран инем хе ду бор бизанед, ду бор дар рӯи экран бизанед, худаш лайк бизанам намеша? Ма чун наметавонам? Ҷонтон нагардем. Я та лайк монен зиёд шава, ақаллан бибинем ҳамҷо ду нафаре ҳама ботен чие шумо? Тут ты кто такой? Тут есть кто-нибудь живой? Всё бот. Нӯҳ нафар шид, ягон нафар. Канали ма ку Бахтиёр, канали маро ҳам қавсал кардем ку, ҳатто ман худам усалш кардам, фурӯхтум ша ай қарма. Ана ку ҳозир каналам звер шид, харидимаш обратно, додимаш аренда бир рафт. Эфирша фақат. Видеоша худам мекунам, фақат эфирша аренда додум. Ту балои бало. Туро беҳуда омӯзиши ҷарҷар намегӯянд. Не, вай канала Убайдулло официал ном кардам, уже тамом омӯзиш мурд. Сурати ҳамо арендатора часпондуму номша алиш накардам, лекин сурати арендатора задам дар главниш. Ҳол дидиша? Дидам, о. Ҳайрон шиди ки як одами дигаи сураташ задагиай. Сурати арендатора задам, гуфт ки ака ҳамун сурати хима бизан, лекин ҳамҷашда номи канал бест ҳамтан. Сурати худ задам, гуфт ки тамом ака, тамом дар хизматем гуфт. Гуфт ки як канали бо як канали дига биё гуфт, буша мегирим гуфт. Ё мехарам ё бо аренда. Маҳмуд хубш гуфтум, ки камтар сабр ку. Гуфтум, ина канали Убайдуллои Майдаак дорум, ҳад 1600 та подписчик дора. Видеош мепартои ку, Бахтиёр, ягон хел сообщество намезанӣ, 20 000, 10 000 мегира. Гуфтум, ки каме сабр ку. Гуфтум, ами канала мебардорум, гуфтум, мешам метум та аренда, дуташа аренда бутум, мерам Тоҷикистон. Ман чӣ мекунам дар иҷа дига? На самом деле. Мерам, як офис мекушам, як компютер мехарам, стол мехарам. Хеле аштақ паштақ не, чётко мекунам. Як офиса чётко мекунам, ҳама ҷоша савз мекунам. Любой чи съёмка ку, савзш мекунам. Баъд инаи ришакӣ ниё меояд, таи дасти ма кор мекунанд. Али ришакӣ бо кия уҷада? Ришакӣ зинда? О, амрӯз қадиш ҷанг кардам. Чӯ, там фақат қатъиам ҷанг мекунӣ? А? Фақат қатъиам ҷанг мекунӣ? Охи, ман як канал харидум, канал харидум, канал девона, просмотрош ҳамаш қойдави, чётко да. Ами мошин, мошини фурдага, мошинаи Тоҷикистон нархош, канал қойдави. Гуфтум, ки амира биги, заявка роӣ ку. Гуфтум, Бахтиёр занята. Гуфтум, биги, амира заявкаша роӣ ку. Майлиш. Охи, ман барои чи гуфтум, ай телефони худам удалить кардам, ки нақапа, ягон аккаунти мара нақапа. Гирифтай, дар канали худаш 40 та канали дигар гирифтай, дар ҳамон заявка роӣ карда, ки қапид адсенс, чим чизе мега ку. Мегум, барои чи телефонам удалить кардам, ки телефони ту тоза бо дуромадай, шорсоша полный удалить кадай, канал ридай ба додай. Ака жвай мега, адсенси мега, ки у вас есть адсенс, гуфта, отказ омадестай. Гуфт, ки биё, адсенси тоҷикита бичаспонам. Гуфтум, ту девонаи, адсенс ба адсенси мара начаспон. Гуфтум, гирифтум, выход ш кардам. Гуфтум, гуфтум, чӣ бояд телефонта аввал тоза накардӣ, баъд отправить кунӣ? Ман барои чи ай телефоном удалить карда набошам? Хай, меши намекард. На, ки ози додесай доллар нашоти аму чӣ барам. Гуфтум, ку ту устоди ё шогирд? Ман додестай, уже 27 доллар шид 5 рӯзда. Бура намегам. Каналое ки, масалан, ина каналҳоро ман налог пур кардагӣ будам пеш, солҳои пеш. Хоб. Дар то 2024 конечкаш будай, яъне ҳамо бессрочно буданд. Ҳамноро Ютуб қонуни нав бировард, ана гирифтай, срочный ш карда, яъне бессрочный отменить шудай, то 2024 концовкаша шудай. 2025 қадам гузошт, аллакай ҳамо налого отказ омадай, фаҳмидӣ? Отказ шудай. Канали бобои қариб 200 доллар минус дарафт. 30 процентай, 40 процентай зад, 30 процентша дод, остальныйша минус кард пула, фаҳмидӣ? Канали Исмоил 500 доллар зад, айма наводу чанд доллар кор карда буд, дар падараш налад, 6 доллар мондай. Чанд ха? Наводу чанд доллар, 6 доллар мондай. Ман намедонам, чӣ бояд тари снимать кард. А, дидиш, на, ту устоди ё ки шогирд? Не, гӯш ку, охи, вай налог. Баъд даромадум, ҳами ҳамаш як якбора шуд. Даромадум, ай хима дидум, ай бобои қанда дидум, ай Исмоила дидум, медором, адсенс налог ҷазирбод шудай. Гирифтум, налог гаштарака пур кардам, уже всё. Ана ма 2025 да пур кардам налог. Ма ягон чизи мара гум нашидага, чизе буд, ҳамаш дар ҷошай. Налог ма қойдави пур кардагим, тайёрай ҳамаш. Фақат ма пинкод ма жда дорам. Пинкодам биёй, мечаспониша, тамом, мечаспониша. Вай, осон ай, ту чиро нигаҳ дорӣ охи? Ман жда дорам, ки рӯзи 15-ум письмо омад ку, отправить мата дар роӣ кардам ку. Гуфтам, отправить карда, жда дорам, ки бираса. Охи, тамом, бираса, мегирем, подтверждать мекунем. Рӯзи 15-ум ки боша, 25 рӯз ждать ку. Баъди 25 рӯз проверка ку, либо адреса иваз ку, ё ки проверка ку, хушрӯ бо повторно як бор автоматически меша. Дафъаи дуюм бо метавонӣ ручной биҷиқӣ. Аввал саросима наша, устод. Не, вай ҳамун як бор да отправить гу, вай меё биёя ку, дига ҳеч чиёй надора. Нафаҳмидӣ. Масалан, як бор Ютуб худаш автоматически рӯй мена. Дафъаи дуюм, мақсад, ту ждать наку вайра, 25 рӯз ждать ку. Баъди 25 рӯз биги, поштара Проверка ку, агар хоҳӣ дига почта бизан, нахоҳӣ ҳамун почта правильно боша, уверен бошӣ, просто як ручной ш биҷиқ. Масалан, ӯро ждать накун, мумкин ӯ наёяд. А вақте ки омад, ду борам ки омад, ӯ дар як коғаз ҳардаш як пин-код ай. Просто повтор меояд, агар биёяд. Насӯзада. Вақте ки первый отправка омад, ай ҳамун рӯз ҳисоб меша, 5 моҳ дай, 5,5 моҳ дай, намедонам, примерно то 6 моҳа натони гирифта, маҳкам меша. Охайна, ту мегӯӣ ки ман вақт надорам, вақт надорам. Ин як соате ки мо хатти гап занем, инем хеле вақт, як рӯз ҷудо ки метимо AdSense вай проверка ку. Ҳечи надора, инам та видео занг зан, нишон те, нишонат метам, бука кардам, биги устод. Ака пеши одамо да паз заеси мара. И одамо ботан оно. Лайк намеҷиқанд даже, ҳам қазорашон ягон чи наменависонанд. Ҳамин ту чиҷое ча махам кадаги, яъни? Намедонам. Ҳар якта ачки ачкиҳои мара ақурат кадагиан ки даи да пеш гӯш ки, да пеш я телефон ай будро бубин, химона ҳам пеш телефон ай будро як бор бибин, ҳамунҷо мебини ягон чи. Охи, ахси кор да вайфай ма кор накеса, ёл бе ма ай телефон вайфай тиём. Иҷода бошай вайфайш. Ҳозир ман вайфай тиём. Ҳана ҷураи ма кӣ бошӣ? Як ҷо бидроем. Ҳамин дурунуш? О, бес чӣ гапешид. Ана ку боира чира пайваст кардам дар кор. Инами долбоёбака. Нигоҳ чӣ медава. Я. Медава, медава, анес бираса. Ай пар телефон яки буруя. Подключа. Дидӣ? Не, не, ғалтид, не, ҳоле бест. Ина канали ки? Ана зинда бош, як аз нависон. Шинохти каналша? Кей Симо Асрай кей? Шинохти ё не? Не, дурай, мана кияй уҷа намебинам ман. Шогирди бобои қанд. Шӯҳрат ай? Ку пастш кунем. Не, яка зинда бошӣ нависондан. Ина, короче, ку чтобы чхали оставить комментария мега. Ак куҷо рафт? Бинавис кани? На. Хоб, иҷа чтобы оставить комментария, а создайте канал мега, паданалат бу. Як бор буҷиқ, тамом, худаш создавать мешавад. Ҳо, ина введите сообщение мега, ина. Бинавис кани? Алло, бинавис. Алло. Ина? Мега шуморо Салом. Кайф мекунем, мега. Офис Москва, салом. Салом мардум, салом ба бародарони ғариб. Ҳамон рӯи экрана ду бор бизан кани, лайки дуюми ту пайдо мешава. На, ду бор задам. Дар онҷо ду нишон мета лайк, дар инҷо як ай. Ҳо, дар онҷо ду, ина. Аммо лайк там ботайтра. Не, хелеш чӣ рола бозӣ менака? И амин чум дилам ҷонам да ҷунуд мега ку, дилам да дилут, ҷонам да ҷунуд. Ана дихта. Дихтабаноз мега? Ба, короче, ам тариш она шоу бара. Короче, ҳама долларо дуна гирифтан? О, долларора гирифтан, ай гашта пур кардам, кира Исмоил давлениёш хеста, 500 доллари макани дега. Уфа наху 500 доллар гирифта боша, ай чанд сум 500 доллар гирифта? Намедонам ай чанд сум кор карда, 500 долларш нест, короче, ҳамқа гири дора ки. Ман ягон сумма нагирифта. Ҳамун чи хеле пул буд. Значит, ай ту баъди 2025 дабад карди. Ай ман ҳами аде СМС омад, аҳамият надодум. Ман гуфтам, бия ҳами 5-6 доллар кор мена гуфтам. Баъд YouTube яке ҷумид, ҳами VPN-о сар шид, яке ҷумид. Ҳоле ҳар бега агар видео бия хелеш просмотри баландтар бигира, 5 доллар, 4 доллар ҳамтари мета. А так 2 доллар, 1 доллар, ҳами 2 доллар хес карда мета озӣ. О, нам видеои ман 5 доллари додай. Хай мешавад, чӣ гап меша, ба худо намедонам чӣ гапе меша. Парвоз надорум. Мо хуй гуфта намедонам. Ҳоли як моҳ шид омадан та? Рӯзи 30-юм омада будам. Дар назарам як 5 моҳ мешада омада, хиёлу менам. Короче, я телефон нагирим намешава, я телефон гирифтанем, я телефон обязательно бигирим ки я телефон кор пеш намеравам. Медонам, ман дар Тоҷикистон 4 телефон доштам, якташа овардам тамом. Инеҷода бо як телефони дига гирифтам, бо телефони офиснояй. Заказҳои худта гирифтаеси? Заказҳои худта гирифтаеси? Ай каналот? Фаҳмидӣ? Часпид мегум, заказҳои худта гирифтаести? Часпиди нав омада озод. Мегум худам коркунӣ омадам, бояд тара коргар гирифтам. Чуа? Охи бисёри бад менависонанд. Кира гирифтӣ? Ҳаминҷа якта кор мекуна иҷома, амура телефона додумша, сум заказ бигир. Ҳар рӯз мегира. Мегум, ай видеои худат заказ омадаестай қурби асорот? Ҳамаш алдараша, айшам меояд, ай ушам меояд, ай TikTok омаеса. Намедонам, хай ман ҳамо ортиқа задаесам, заказ сис. Ортиқ намеша, ман қайтама я вақтида видео дода будам кӯтоҳ кӯтоҳ, ҳанам хеле бо метавонам та тиёмта, анам хеле бизан вай хубай, тари хам натехта ортиқати, вай дуру дарозай. Парто агар ҳамхелията, ҳамхели видеои короткий, видеои нав бутема, дар канали ман сесадор мепартом. Проблема нест, ин ҳаминҷа дар пешум съёмка менум, фир фирранам та мепартомуд ки лайкора дига бизананд. Э, ба кира дидум имрӯз, як видео дидум, арӯсу ҳаҷ рафтай. Арӯсу Рафоата мегӣ? Вай арӯси Дон Жуан ай гуфтан ку? Дон Жуан сар дод, ша ту бигӣ охе. Дига кор надорум. Ҳамура тамошо кардам, дидум и қак видеоша, ман гуфтам ҳамин девона вақт клип рӯварда буд. Бояд ду клипи зангир нестум да иштирок карда, тамошо кардум, хай зур карда клипора. Е дига ҳеч ка нанависон ку? Ботан. Ака ба ӯ 8 нафар ҳам та мешинам ҳамин ду рожаи хунука нигаҳ карда. Мега ки ҳамин ҳар соҳа ба худаш мирғ доштайда. Не, не, хеле мега, ҳамин ҳар соҳа ба худаш қанчир доштайда, ҳамин мирғ мирғ мега ки охи мехе байта боец шиши ҷаҳонгир мешава, мега охи бу парониш намемура. Мега ки охи худаш сар кард қанчиқ мега. Мега уфта ки боец шид, баъд дига ҷаҳонгир шид, охи бу парониш намемура мега. Ӯ аки боец дига дар назари ман раққоса тоф мега. Ранги раққоса мега, ҷакидан кори моя мега. Ӯ рӯзоро фикр накарди ки вақте ки бой медодӣ, ӯ ма дар бар месидам, мегуфтам ҳо буриди хай. Мега ки ай мора мега ҳарчи гуфтана мега бура мега машқ ҳар рӯзи худо бой нате мега мора шарманда наки пеши мардумда. Усмон мега. Ҷакидан кай бувад монанди дидан? Ҷакидан мега кори моя мега шумо чӣ мега? Мега ки ҳама ҳама ҳофиз баесо мега омадиам блогер шудесиян. Оли фигня яво сайти ҳам дигай қаврай ҳамуда бисёри бадан. Кинонка сиёнканакорам актёрам ҳама омадиам блогери кесиян. Ё спора мекапан ё конкурса. Дигар кор надоранд. Конкурс дига акм оида майда мумкин айбаем бирава. Чува? Ака ҳама када наметавона, охи шайтониро фаҳмидан, аммо касе ки кругли зада метавона, хеле давош мегзара, шайтони номери як ай, аммо ка метавонанд. Дигар меличовко пеш рафта наметавонанд. Не, ози ҳама минира қабидагианд, мини бозӣ, майда майда бозира. Хай, аммо қати мумкин битонанд. Атак бозии калон, денги калон қати лицои нав дар ҳаётиш пеш бурда наметавонад. Фақат ҳамун жуликои кӯҳна пеш набаранд. Амма лично дар ҳаётум боварӣ надорам. Дидагӣ ё мошин буридагӣ ма? Ман вақт коробка ҷамъ мекардам, партофтум амрӯз коробка, гуфтум ки чуталу мета. Ягон сум мета. Гуфтум ҳам 50 000 за ҳам Мерседес брабу зада. Мерседес 1 миллион ай. Нахо ман 1 миллион да ҳамкори ман мошин бизанам, омад айҷа коробка ҷамъ кунам. Фурдим коробка ома, тез хомадум, ҳами дари подъезда ҳуй кардам, ҳам хай ку дилим я рафт, гуфтум ки э ҳами дурӯғ ай гуфтум. И кори дурӯғ ай. Ман чида омадам, мебурам коробка, ма дилим сӯхт, коробкаҳои ҷамъ кардагӣ, чун бурам ҷамъ кунам, гуфтум не хай бе хона да я бидром мепурсам. Хона даромадум, ҳоли нопурсида худат гуфтӣ? Ҳоли нопурсида гуфтӣ ки чанд ҷо занг задиям немети 5000. Чанд кас занг зад 5000 ти, а? Хай худат фикр, худат представить ки ту як мош дута Мерседес мезанӣ, якта Мерседеси Брабус мезанӣ, 50 000 пул мезанӣ, бо чӣ буз? Я чи дигар? Бо як гала конверт. Бо як гала конверт, мошини Кемри. Да чанд билет дошти? 10 та билет буд? 10 та билет. Не, 20 та. 20 та билет. Хай представить ку ин қадар ёр рафиқ дорӣ, дар оҷада агар мошино 1 миллиони не, хайна 500 ҳазорӣ ҳам боша, боша 1 миллион бо конверти пулӣ. Любой ҷуръат мега ака 5000 те меги, конечно, мина ма биги дар рӯзи хурсандӣ бигзарон мега мошин задам. Ҳамин омадум дари подъезда даромадум, ам хе дилам гуфт ки ҳамин кори ҳамин дурӯғай чӣ? Ака дар лифт намеқапа телефон. Хона биромадам, занг задам, оли савол нода худат гуфтеси ҳамаша. Не, тари гуфти 15 нафар шуд. Қавсони дига бихон. ҳоле ман шумо да афсонаи деви зонтикдорро мехонам, шумо нигарон набошед. Ҳар як гапҳоеро нахони на ҳар як гапҳоро медонам ки ҳамин ки худам хаб кардестам, мегӯм ки бия ҳамин намехоҳам масалан як кас дилшикаста шава, хаста шава. Лайк ҳам задум, и падарналат лайкш нахест. И ҳамин телефонот работай. Паршиви телефонот. Намедонам чӣ гапай. Хор менакун. Давай, э Бахтиёр, хорем охи, соат ҳамби чанд шид? Дута кор кайса? 1:20 гузашт, ман ягон видео накардам, мебояд иғод видео мекам. Давай, хай видеои короткий чӣ ку, дору ку, мада рӯй ку барои пагара агаре. Озӣ? Не, кай кади пагая, паги дигая. Телефоном да дорум чандта метума. Чора? WhatsApp да парто хай тамомам. Мегирим мепартомуш. Ягон савол дига дорӣ? Надони ягон ҷо ютуба гавзан бугум та. Не, не. Давай, хай, зинда бошӣ. Бародаро, бо шумо буд Авара ҳе. Доктор Ҷарҷар. Доктор Варвар бечора мурд, бурафт. Доктор Ҷарҷар Домулло Бахтиёр мега ку. Накам Домулло Бахтиёр бизан мебурора то ҳозира. Медонам. Хонаша хозяйка харид. Не? Хонаша хозяйка харид. Бо ма чанд қадар чиз дар резаҳоша шикаст кандум, бурдум мусоркада фуридим, бо чанд ҳазоршона кандум. Ай, давай, ягане шумо блогеро ягон тат. Обод кор намекунем. Хоб, бародаро, ба ҳаматон шаби хуш, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Хоб, сарбаланду хонаобод бошен. Шаби хуш, Худо нигаҳбон.